ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон дар Панҷшер бо ҷангиёни Толибон ҳамла намуданд. Дар Панҷшер байни ҷангиёни Толибон ва ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон задухӯрди мусаллаҳона ба амал омад. Хабар медиҳад Afghanistan International. Ба иттилои манбаъ ҷанг миёни Толибон ва намояндагони ҷабҳаи муқовимат дар минтақаи деҳаи Заманкури вулусволии Аъноба ба вуқуъ пайваст. Муноқиша тақрибан 2 соат идома кард, аммо ҷузъиёти ин ҳодиса мушаххас нашудааст.